вижагиҳои сину сол, хислат ва табиати инсонро биомӯзед. ҳар як аъзои оила ӯҳдадор аст ҳиссиётҳои дигаронро ба назари эътибор бигирад ва ҳуқуқҳои онҳоро эҳтиром гузорад. вижагиҳои ақл ва хислатро биомӯзед. бо таваллуд ёфтани кӯдак масъулияти падару модар хеле зиёд мешавад. феълу хӯ, майлу рағбатҳо ва хислати кӯдаконро омӯхтан лозим аст. падарону модаронро лозим аст нуқтасанҷию басирати худро хеле дақиқона рушд диҳанд, то майлу рағбатҳои бадро ҷилав зананд ва тасаввуроти принсипҳои дурустро такмил диҳанд. дар ин кор маҷбурият ва сахтгирӣ лозим нест. ба кӯдак худидоракуниро ёд додан ва ба ақлу қалби ӯ таъсир расонидан зарур аст. нисбати кӯдакон пайваста ғамхорӣ зоҳир намудан лозим аст, вале шарт нест нишон додан ки онҳо доимо зери назорати шумо қарор доранд. кӯшиш кунед камбудиҳои онҳоро бо таҳсин намудани шаъну эътиборашон ислоҳ намоед. ба кӯдакон таълим додан лозим аст ки рушд додани қобилиятҳои зеҳнию ҷисмонӣ ин кори онҳост ки ҷаҳду талошро талаб мекунад. кӯдакон бояд дарк намоянд ки қаноатмандии худхоҳона хушбахтӣ намеорад. хушбахтиро танҳо дар масири иҷрои қарзи худ ба даст овардан мумкин аст. эҳтиёҷҳои равонӣ ҳам мисли эҳтиёҷҳои ҷисмонӣ хеле муҳиманд. баъзе падару модарон нисбати эҳтиёҷҳои моддии фарзандони худ таваҷҷӯҳи зиёд нишон медиҳанд. онҳо ҳангоми бемор шудани фарзандонашон ононро софдилона ва бо муҳаббат нигоҳубин менамоянд ва фикр мекунанд ки бо ин қарзи худро ба ҷо меоранд. вале ин хатои ҷиддист. кори падару модар аз ин амал танҳо шурӯъ мешавад. онҳо бояд қабл аз ҳама нисбати ҳолати ақл ва рӯҳу равони кӯдакон ғамхорӣ зоҳир намоянд. барои шифо додани ҷароҳатҳои равонӣ усулҳои муайянро донистан лозим аст. кӯдакон на камтар аз калонсолон бо ғаму андӯҳ ва озурдагиҳои вазнин дучор мешаванд. худи падарону модарон на ҳамеша як рӯҳияи муайян доранд. онҳо бо оҳанги тунд сухан мегӯянд ки ин хашми кӯдаконро бармеангезад. баъзан онҳо аз ҳад зиёд серталаб ва тунҷмизоҷ мешаванд. худи ҳамин рӯҳия ба кӯдакони бечора асар мекунад ва падару модар наметавонанд ба онҳо ёрӣ расонанд, зеро сабаби ин мусибат худи онҳоянд. дар ҳама ҷо як фазои оташинӣ ҳукмфармост ва ҳама худро рӯҳафтодагию ғамзада эҳсос мекунанд. падару модар дар ҳама чиз кӯдакони бечораи худро айбдор намуда, онҳоро беитоат ва идоранашаванда бадтарин кӯдакон дар ҷаҳон меҳисобанд, дар ҳоле ки сабаби нохушӣ дар худи онҳост. хайрхоҳиро таҳсину рағбатнок кунед. бетаҳаммулӣ, тундмиҷозӣ, ҳасад ва рашке ки дар одамон зоҳир мегардад, аз он шаҳодат медиҳад ки падару модари онҳо ба вазифаи худ беэътиноӣ нишон додаанд. ин нуқсонҳо ба касоне ки онҳоро дар хислати худ доранд мусибати калон меоранд. барои кӯдакони хислатҳояшон гуногун интизоми гуногун лозим мешавад. кӯдакон хислати гуногун доранд ва падарону модарон набояд онҳоро якхела тарбия кунанд. тарзи тафаккури кӯдакон метавонад гуногун бошад. падарону модарон барои омӯхтани хислати фарзанди худ вақт ҷудо кунед. хислату миҷози онҳоро биомӯзед, то бо онҳо чӣ тавр муносибат карданро бидонед. ба як гурӯҳи кӯдакон назар ба гурӯҳи дигар таваҷҷӯҳи бештар нишон додан лозим мешавад. бо кӯдакон сару кор гирифтан хеле шавқовар аст, вале бо ҳама якзал набояд муошират кард, зеро андозаҳои таъсиррасоние ки барои як кӯдак қобили қабуланд метавонад ба кӯдаки дигар фишор оваранд. бо кӯдаконе ки ҳеҷ умед намебахшанд чӣ тавр муносибат бояд кард? ба як гурӯҳи кӯдакон назар ба гурӯҳи дигар сабру меҳрубонии бештар нишон додан лозим аст. онҳо хислати бадро мерос гирифтанд. аз ин рӯ нисбати онҳо дилсӯзию муҳаббати бештар нишон додан лозим аст. ин кӯдакони инҷиқу худсарро бо талошҳои пайваста ба шахсоне барои ҷомеа манфиатовар тарбия кардан мумкин аст. дар вуҷуди онҳо қобилиятҳои рушд наёфта метавонанд нуҳуфта бошанд, вале агар ин қобилиятҳо бедор карда шаванд, он гоҳ ба ин кӯдакон имконият медиҳанд аз касоне ки умеди зиёд мебахшиданд пеш гузаранд. агар кӯдакони шумо миҷози ба худ хос дошта бошанд, аз ин боис ноумедию маъюсиро дар қалби онҳо ҷой надиҳед. бо пурсабрию дилсӯзӣ ба онҳо ёрӣ расонед. дар ғолиб омадан бар ноқисиҳои хислат бо сухану бо амали нек ба онҳо мадад расонед.